آمریکا یکدیگرتان را دوست دارم متحد شویم ягон кас дар Тоҷикистон кор намекунад. Соат 11:30 шуда прокуратураи генералӣ омадагем аз соати 9. Ягон кас кор намекунад. Рӯзи шанбе қабули надзори милитсия омадагем. Дар Тоҷикистон ман ҳамин қаудамай касе тағат дора прокуратураи генералӣ қабул мекунад. Мана ягон кор чораи қонунӣ намебинам. Фақат масхарабозӣ. Ман одамои худшо медроянд. ягон қонун нест дар прокуратураи генералӣ. не наметарсум. قبول میکنم. من پریام دا اومدم، ارزشپوری ندامدم. ارزش میخواستم همین کلوب روی میکردم. چند تا در کار بوشه همین کلوب روی کردم. چند تا عریضه داری اکا؟ انا میده تلفون بیشتر کردم. بری زوادار هم نگاه نیستم. این مشکل ما عرض است کنیم. نیست عرض نه جوابش نه. اینجا خالی میدونیم به تقاضا قبول نمیکنه. تو کار تقاضا یا قبول قانون رو نگاه نمیکنه. بگو بفهمون همون بری زوادار رو بفهمون. منم در همین نوبتم گفتم اونم شهروند. قربانوف قبول نمیکنه 11 می نویبر عریضه نایستگیم یگان چاره قانونی نبیدید من اوجا ای دستگاه آمده پروکراتور گنرالی دستگاه را پسند نمیکنه قبول نظر میلیتسیا محترم و در جای قربان شریفانه قبولش پشتی داره کابینتش کابینت چبنه کابینتی قبولی نظر میلیتسیا تاجیک قربان شریف اینا کابینتی دستگاه پروکراتور گنرالی کابینتش نبینه با این قچیده کابینتای به حشمت میکنه مؤسسه کلام من از دنیا اگر دروغ باشه من همه حاضی без перерыва نمیتونه به فتوشاپای оригинала من прокурор генерал не машиношка кайф ку قبول شونه بی گازان باباش هی گازان عریضه قبول کن عریضه چند بار نفس قبولت نمیکنه نکه بعدی قبولت میکنه این همین مسافر چند بار شد میبه نه عریضهش بده نه چینه کپیاش یک تون نه اینه ها خب تماشا که این هم مسافر دی بچرا نمیدونه چیکار کنه سیانکا هم که سیانکا کدن گیر با همین میابی ای زیاد به تمیزی میشه قانون نیست فقط اگه جایمه محترم جناب عالی یک دخترخان دیگه نمیگیری باور که داری همین درای مردم بزارشتم از شتخرای ارگم بزارشتم التماس بوم برمد نامت صدقه یه برای که من قانونی دخترخان میگیری او دا چیرید که تا ندارم یه صغیره به صاحبم التماس محترم جناب عالی بزار شدم همی به عدالتی یه بی در پشت در باران کودکام در قد کوچه ها نگاه که پروکراتورش که نمیدرویه اینا خالیه عدر بینه میگه ها شکر ارزان دا میدوان که همه تاریه همه محتاجن من هم برامد اینه نمی آدم خوچه کم میگیره اینه ویشکه میگه نظر میلیتسیا که اینه نظر میلیتسیا نگاه که نمیه اینه اینجا قبول میکنه قبول شده دیگه جا پریام نشبی پریام نشبی پریام نشبی پریام نشبی اینه قبولش السلام علیکم برادران عزیز ما حق خود و حق برادرمان تاکسیست دفاع کردنی هستم و اعتراض من برای حکومت جمهوری تاجیکستان است. سندی که میبینید از پاسپورت خارجی من
границаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст 220718 240718. дар ин санад ман вақте ки дохили Тоҷикистон шудам мара коргироҳи мақомотӣ мақсад гирифта бурдан барои пурспос бурдан. инчида мақсад мара гуфтан салафӣ ҳастӣ, ҳизби кадом гурӯҳ ҳастӣ, азоби шиканҷа кардан, аммо суме ки дар Россия ҷон канда кор кардан рафтам, мера кишида гирифтан. Дига ман истода натонистам Тоҷикистон анда. Ман худам хона надорам дар Тоҷикистон. Падарам солҳои пеш гузашта рафтагиай. инчида ман намефаҳмам ин чӣ мақомотае ки фақат мардуми камбағал азоб медиҳад. ин қонун фақат барои мардуми камбағал буда. ман ҳанӯз дар ҳамин ҷо миёдардам. як бор ҳама мақомот намегӯд ки чӣ ҳол чӣ вай дорӣ. марҳамат, ман дуюм санаи рафтагӣ ман ҳозир нишон медиҳам. марҳамат бинед азизон дӯстон, эътирози худ ба ҷумҳурии Тоҷикистон равон кардан гиред, нотарсида аз ҳаққи худ дифоъ кардан гиред. ман аз ҳама бародарон хоҳиш мекунам нотарсида аз ҳаққи худ дифоъ кунед. боқӣ паноҳи худо бошад. Ассалому алейкум бародарони ғариб, мардуми Тоҷикистон. мо пацанои ёши Тоҷикистон, аммо бародари таксиста чӣ буд номаш? Абдусатторро ба фикрам 100% айпашем. иншалло то охира мерем хеле бадбахтира нобуд кардан дар кораи Тоҷикистон. то охира иншалло айқафошем. намондан дар кор нест ки бадбахто якта ҳам хеле одамои Тоҷикистон, мардуми Тоҷикистон нобуд куна. иншалло то охира мерем. ягон гап дори гап за. Журналист Абдусаттор, таксист Абдусаттор. Гап за ягон гап дошта бошем. Хай бародармон ҳар чӣ гуфта гапи ҳақ зад, якдигара дастгирӣ кардан дар кор. мо барои ҳақ ҳуқуқи худмон мерем. мо ба гуфти уно мо дар демократӣ зиндагӣ мекунем. риш мумкин нест, сатр мумкин нест. пага миян меган нафаскашӣ мумкин нест, нафас накашем. иншаалло то охира мерем. бародар ҳар гапи зад гапи ҳақ зад, якдигара дастгирӣ кардан. 100% падешкаш мекунем. дар ҳаққиш дуо кунем, дар ҳаққи мо ҳам дуо кунем. ассалому алейкум. пеш ами Эмомалӣ Раҳмонтон қасам хӯрда буд ки ман ғайр як бародари тракторист ягон кас надорам. имрӯз мо дидесем ки чӣ хеле дар Тоҷикистон ба тракторои $400,000 гаштаест. навасот, домодот, хештаборот. шумо чем айдами халқ сар карданда? ҳамаро хоин бировардан, душмани давлат бировардан, душмани Тоҷикистон бировардан. ай мо душман намебирояд. мо ягон вақт душман намебирояд. мо барои ватанмон ҷонмона метем. мо 2 миллион муҳоҷире ки дар Найҷа азоб мекашем, ба нӯки сӯзан ҷамъш мекунем, роӣ мекунем ки навҷад як кас ним кас уже бо айшоти мо бихра. ай мо хоин намебирояд. хоин ӯ одамое ки ба ном як Нусрати Бетурсик ба 10 таҷиб мегардад димбадим Лексус қатӣ. ӯ мошинота бифурӯш, на ӯ марди корбозори занако айку. на ӯ марди корбозори занакора, на ӯ текстила хариди. ай ҳудаш намебирой. як одам дабте ки ягон технология кина, ягон халқи зану марда ҳамара бикашам биёрад, на ӯ текстил кор кина. чем зиминои колхози Файзалира фурӯхтӣ чанд қарша. як кор кунед, дар фикри халқ шен. дар фикри халқ нашен. иншолло ба амри худои таоло халқ уже худаш фаҳмидесай хоин ай част. мо хоин нестем. бо ман мегум ку мо муҳоҷиро ҳарчанд ки ай ватан дур бошем, дар ёди ватан ҳастем. ҳеҷ вақт мо намехоҳем дар ватани мо ҷангу ҷанҷол шавад. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. мегӯянд ки ҳамин
пароканда лашкар наояд ба кор 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000. ҳамун гапа ҳами миллати тоҷики миллат ки ҳами якҷоя набошему сарҷам набошем баъд меояд догистониш мекиша тоҷика я чеченц мия мекиша тоҷика ҳами хор зор да хел ҳами хайтон бо медонед ҳами ҷои ғарибӣ да ҳами ҷои мусофирӣ хору зор ҳами миллати тоҷик валлоҳи хору зор и ҳамаш ҳамун кабири муҳтарам кабири рост баён кард ми сарҷам нестем охе миллати тоҷик сарҷам нестем ва конечно хору зор мешем ва конечно гапмона намегирад гапмо да ягон ҷо намегзарад ҳолон ки тоҷикистона гап намезанем дар тоҷикистон ки мо қадр бо як гапи дигар дами агар дар хонаи худат дар дарни хонат агар қадр надошта бошӣ дар кӯча ягон кас ҳурматат намекунад бармеояд ки агар дар ватани худат қадр надошта бошӣ берун аз ватан ягон кас ҳурматат намекунад худованд ҳаматонро дар паноҳи худаш нигоҳ бидорад сарҷам шавед миллати тоҷик сарҷам шавед зиндаву саломат бошед боқӣ дар амони худо